салом алейкум ба ҳама тамошобинони барномаи мо. Инак сар мекунем барномаи навбатира ҷавоб ба саволҳои шумо сар мекунем. Ай саволи якум савола дода йога. Салом акаҷон, ман ёдгор ака ҳами саволода ҷавоб мегардондем. Якум ҷаримаи ГАИ ва дуюм ваколатҳои прокурор. сар мекунем ай ваколатҳои прокурор. Ки прокурор шида метавонад шахсе ки маълумоти олии ҳуқуқшиносӣ дорад, яъне ки диплом дорад, ҳуқуқшиносӣ хондагии 5 сол. ҳамин шахс метавонад прокурор шавад. Ва ваколатҳои прокурор 5 сол муҳлат дорад, яъне ки 5 сол пас прокурорҳо метавонанд алӣ шаванд. Судё 10 соланд, а прокурор 5 солай. Прокурори генералӣ метавонад ай кор озод кунад, бо дар кор бимонад. Мақсад берунаи шаҳрам дигар ноҳия ордам, ҳамин прокурори генералии шаҳри Душанбе ҳамаша ҳами озод мекунад, дар кор мемонад. Баъд прокурорҳо ғайр ай кори худшон наметавонанд ягон кори дигар машғул бошанд, бизнес ё ки ягон чизи дигар ва ягон мақомоти дигар ҳаққу ҳуқуқи дахолат кардан ба прокуратурара надорад, яъне ки ҷудогона дигар мақомоту. мегзарем ба саволи навбатӣ. Номушнавистагии любойчӣ. Ронанда метавонад корманди ГАИ-ра ба навор гирад? дар ягон қонун омадагӣ нестае ки корманди ГАИ-ра ба навор нагир, яъне ки иҷозат ҳастае. мегзарем ба саволи навбатӣ. савола додаи тоҷикреп. акаи сорбон, ҳамин муйи сари баланд дар мактаб ҷиноят мешавад ё ки не? сара калбиз кардам бо меган пас кун, мактаб дуромадан намемонанд, аммо ҳақ доранд ки дуромадан ё сир кардан ай мактаб барои муйи сар сир кунанд. ака барои муйи сари баланд кардан и ҷиноят ҳисоб намешавад, и ҳуқуқвайронкунӣ мешавад. мақсад ҷиноят ӯ чизае ки ту ягон одамкишӣ мекунӣ, ягон кори дигар мекунӣ, ту дар ин ҳолат ҳуқуқвайронкунӣ кардеса, яъне ки ҳамун оинномаи мактабта ҳуқуқша поймол кардеса. ҳар як чиз ба худаш оиннома дорад, дар онҷа ҳуқуқҳо нависагӣ, яъне ки мисол дар онҷо ҳам хеле чиз маънай, яъне ки дар мактаб нависагии муйи сари баланди талаба маънай, ҳамин чиз маънай. ба ҳамин хотир мумкин нест ки хай хитон бинен як хелошин ин қадар муйи сар мемонад, боз сара дар як моҳ як бор мешава ва рӯи тозагирам дуруст намеяд. мегзарем ба саволи навбатӣ. савола додаи каромат. салом акаи сорбон, якчанд савол дорам. дар муассисаҳои таҳсилоти умумӣ бо ягон духтар ошноӣ пайдо намудӣ, яъне бо духтар ошиқ шавӣ, агар ишқи ҳар ду тараф бошад, оё бо ӯ дар зангҳои танаффусӣ озодона суҳбат намудан иҷозат ҳаст ё ки не? мегзарем ба саволи дуюмаш. нисбат ба хонандагон аз тарафи омӯзгорон овардани фишори ҷисмонӣ ва ё асабонӣ маҷбуран кор фармондан, дар рафти дарс муҳокимаи мавзӯи дигар, яъне аз дарс берун баромадан иҷозат ҳаст ё ки не? ака дар муассисаҳои таҳсилӣ мисол ту ҳам дарса халалдор накун, ҳастае ку дар ҳамин мактаб бачаҳо даври мактаби арӯсиш пеш даштагия худаш ақиб даштагия хатнависак мекунанд, дар рафти дарс луқма партоӣ мекунанд. ҳами хеле наку қонун ягон чизра маън накардаe ки мисол ишқварзӣ накун, яъне ки дарса халалдор накун, марҳамат берун ай дарс. нисбат ба хонандагон ки ба ӯра фишори ҷисмонӣ меёранд, ай мавзӯи дарсӣ мебуроянд муаллимо. ягон муаллим ҳақ надорад ки берун ай мавзӯи худаш дарс бигзарад. мақсад ту дар ин ҳолат метавонӣ бирои ай болои ҳамун муаллим ариза бинависӣ, шикоят кунӣ. ягон муаллима наметавонад ку биёяд дар дарси забони модарӣ англисӣ дарс бида ё дар дарси таърих русӣ дарс бида. мумкин нест рӯи қонуни хеле. мегзарем ба саволи навбатӣ. савола додаи ам таҷик оф номушнавистагӣ. бародар, як савол. агар шиносномаи русӣ дошта бошӣ дар тоҷикистон, мумкинаи бар иш гаштан шиносномаи чӣ хеле дошта бошӣ ё ки не? қонуни хидмон ҳамин чиза маън кардагия, значит ки маън ай дар хидмон. мегзарем ба саволи навбатӣ. савола додаи Саидҷамол Давлатов. салом алейкум. саволи ман ҳамин ки вақте фарзанди ягон одам дар Россия бошад ва инкоми ҳамун шаҳр ё ҷамоат ҳуқуқ дорад ки падари муҳоҷира дар прокуратурат ё дар ҳолате ки вазъи оилавишон нохуб бошад. рост дига бародар, ман ҳамин саволи хита нафаҳмидам. саволта пирратар ба мазмунтар навистай, нафаҳмидам савол. мегзарем ба саволи навбатӣ. савола додаи Аминҷон. вақте аз зана ҷудо мешавӣ, кӯдак дорӣ, ягон ҷо кор намекунӣ, хонаи шахсирам надорӣ, дар ин ҳолат чӣ гап мешавад? бародарҷон, Аминҷон, аввалаш ки ҳичи надошта бошӣ, зан наги бигардам, не ки баде ки мақсад хай ки зиндагӣ пастиву баландӣ дора, як рӯз дорӣ, як рӯз надорӣ. вақте ки аз зана ҷудо шудӣ, хонаи шахсӣ надошта бошӣ, ҷои кор надошта бошӣ, дар ин ҳолат ту хона ки надорӣ, зан худша маскун кардан наметавонад. қонун ҳамин чиза даже иҷозат наметиҳад. барои алимент
мисол тра ки зурат нарасад, ты бародар дорӣ, падар дорӣ. ҳами нигоҳ мекунанд ки шароити худат нарасид, ты уҷа ариза менависӣ ки мара зурум намерасад. Бародарат ки розигӣ дод, айтан ты бародарат алимент споридан мегирад. мегзарем ба саволи навбати. امام علی خلیلов савола додай. баъд росай ки то 25 солагӣ ҳуҷҷати ронандагӣ наметиҳанд. аки чиза ҳукумат имзо накарда. И гап дар байни ҳама ҳаста. ҳукумат ҳам чиза ба имзо нарасонида. Вале ҳозир бо мо дар бораи ҳами ГАИ-ё мавзӯъ майда камтар прак карда шумо мефаҳмонед. Бо ҳама шахтон мефаҳмед. саволи навбатиша додай бо ҳамун امام علی خلیلов. дӯсти азиз, дар кадом ҳолат нозирони бедия метавонанд ҳуҷҷати ронандагиро якумра ришад кунанд? дар ҳолатҳое ки ҷиноятҳои вазнин мекунӣ, ты мезани ягон одам мемира. дар ҳамин ҳолатҳо тра якумра ҳам ҳабсит мекунанд, ҳам правата запрет мекунанд. мегзарем ба саволи навбати. савола додай Алиҷон Самиев. агар духтараи 18 сола болорад, духтариша бигирӣ ба розигии худи духтар чӣ ҷавобгарӣ дорад? ва агар хонаводаи духтар шикоят кунад чӣ? бародарои азиз, ҳамин савол қариб ки дар ҳар барномаи ма ҳастай. И духтар розӣ ҳаст, нест, ба балоғат расидагия ё ки расидагӣ нест, и дар назди қонун ҷавобгарӣ дорад. ака ҳамин қаш фарқ мекунад ки мисол ба балоғат расидагӣ набоша, статьяш баландтарай. агар ки 18 сола боло боша, статьяш пасттарай. не ки ӯ фарқ надорад ки духтар розӣ ҳаст, нест, ҳатман ҷавобгарӣ дорад. инак барномаи рӯзаро ба охир мерасонем. саволҳои ҷа беҳад бисёранд. барои мо фикр кардем ки барномаамона кам кунем. мақсад 5 минут 6 минут шава. саволҳоро тақсим кунем. мисол ҳар барномада 15 та 10 та савол ҷавоб диҳем. 5-6 минут шава басай. саволҳо бо ҳастанд. дар барномаи оянда ин саволотона ҳатман ҷавоб метиҳем ва дар бораи ГАИ ки гуфтем дар ҳамун давоми саволҳо ҳамаша мефаҳмонем. бо шумо буд Сорбон Сафаров. дар канали мо подписатсия кунед. номи канал Чиба Вай. зиндаву саломат бошед. намакаса.